ҳамаи кор ин гуна аст. Вақте ман эълон мекунам, онҳо мегӯянд, ки ман девонаам, ман худбоварам ва дигар суханҳо. Дана, шумо мехостед, ки ҷанги Топурия зидди исламро ташкил кунед. Шахсоне, ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад, ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. канали паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Илия, одамон як камарбандро орзу мекунанд, ту бошад 2 то дорӣ. Дар ин лаҳза чӣ ҳис мекунӣ? Ин беҳтарин аст. Беҳтарин. Ман бо сухан ин чизро гуфта наметонам. Ман хеле хушҳолам ва агар хато накунам, ман ягона ҷангвари бебохтам, ки дар 2 вазн чемпион шудааст. Ин чизро каме пеш ба ман гуфтанд ва ман гуфтам факти беҳтарин. бале, факти хуб. медонӣ, бисёри одамон туро назорат мекунанд ва чунин ба назар мерасад, гӯё ки ту доимо оромӣ ва медонӣ, ки аниқ чӣ гап мешавад. аён аст, ки ту аз ин чиз баҳра мебарӣ. фикрҳои худро баён кун, ки чӣ гуна ту ин корро мекунӣ, барои он ки на ҳар кас ин корро карда метавонад. Чӣ гуна дар чунин лаҳзаҳои калон ту ором ва бабоварӣ? Чӣ гуна ту ин корро мекунӣ? ҳамаи кор ин гуна аст. Вақте ман эълон мекунам, онҳо мегӯянд, ки ман девонаам, ман худбоварам ва дигар суханҳо. лекин воқеият дар он аст, ки ба фикри ман ягон кас дар дохили октагон ба сатҳи малакаҳои ман баробар шуда наметавонад. Чӣ гуна ман баромад мекунам, чӣ гуна ман дар дохили октагон ҳаракат мекунам, онҳо ин чизро интизор нестанд. Ман бошум медонам, ки дар дохили октагон чӣ кор карда метавонам, чунки ман медонам, ки чӣ гуна тамрин мекунам, чӣ гуна омодагиҳо ва спарингҳои ман мегузарад. Ман медонам, ки то чӣ андоза ман сахтам ва вақте ки ман ин чизҳоро мегӯм, одамон фикр мекунанд, ки ман худбоварам. фикр мекунанд, ки ман девонаам. Ман доимо мегӯм, ки ман насли нави ММА-ро муаррифӣ мекунам ва ба ман вақти муайян дар кор шуд, то ин ки чизро нишон диҳам. барои ҳамин баъди ҳар як ҷанг дар дастаи ман бовармекардагиҳо зиёд шуда истодаанд. ман фикр мекунам, ки боварнамекардагиҳо каманд. вақте ки ту ҷанг зидди Оливейраро тасаввур мекардӣ, ту нокаут дар якум раундро пешгӯӣ кардӣ. худи ту ин зарбаро тасаввур мекардӣ? ман ҳамаи чизро маҳз ана ҳамин гуна тасаввур мекардам. ман ин чизро медонистум. вақте ки ман бо комбинатсия зарба мезанам, ӯ ин чизро намебинад. ман ин чизро гуфта будам. ман ҳатто тамоми ҳафта мегуфтам, ки ӯ ин чизро интизор намешавад. чӣ гуна ман ҳаракат мекунам, чӣ гуна ман ин корро мекунам. онҳо зидди ин чиз ягон кор карда наметавонанд. ба назар чунин мерасид, ки ту худро хуб ҳис мекунӣ, лекин ба ҳар ҳол зидди ту Оливейра буд, шахсе, ки аз ҳама зиёд дар таърихи UFC сабмишен дорад. ӯ пои туро ба усул гирифт ва ин чиз дар оғози ҷанг буд. ҳамон лаҳза ягон шубҳа буд? ин чизро низ ман пешгӯӣ карда будам. ман гуфта будам, ки вақте ки ман ба ӯ зарба мезанам, ӯ кӯшиш мекунад, ки маро ба замин афтонад. ин коре ҳаст, ки ӯ кардан мехоҳад, ба пеш рафтан. лекин кӯшиш кардан ва ба ҳадафи худ расидан як чиз нест. барои ҳамин маҳз ҳамин чизро ман гуфтам. ман 1-2 зарбаи худро расонидам. ӯ дар ҳайрат буд ва қарор баровард, ки текдаун гузаронад. баъд ман текдауни ӯро манъ кардам. дар замин идораро ба дасти худ гирифтам ва қариб буд, ки мавқеи худро хуб мекардам. лекин ӯ худро ҳифз кард ва дар охир мо ба стойка баргаштем ва баъд ман ӯро ба нокаут равон кардам. Илия, одамон мегӯянд, ки 3 ҷанги охири ту ин бузургтарин 3 ғалабаи пайдарҳам дар таърих аст. На танҳо аз ҳисоби номи рақибон, а балки чӣ гуна ту онҳоро шикаст додӣ. Ту ин чизро чӣ гуна шарҳ дода метавонӣ ва худат оиди ин дастовар чӣ фикр дорӣ? ин беҳтарин аст. беҳтарин. бо суханҳои оддӣ ин чизро баён карда намешавад. пайдарҳам шикаст додани чунин рақибон ба монанди Волк, Макс Холлоуей, Чарлз Оливейра, на ҳар кас бо чунин чиз фахр карда метавонад. Пэдди Пимблет ба октагон баромад ва шумо муҳорибаи рӯбарӯ гузаронидед. ҳамчунин Арманд Сарукян ва Ҷейсон Гейҷи ҳастанд. чӣ гунае, ки ман фаҳмидам, ту аз ҳама зиёд бо Пэдди ҷангидан мехоҳӣ? бале, ман ин ҷангро мехоҳам. чунки бо Чарлз каме душвортар буд ҷангидан. чунки ӯ ба ман писанд аст. ӯ инсони хеле хуб аст. ӯро баъд дидан номумкин аст. мо доимо ӯро дар гирди оила, дӯстон ва ҳамдастагонаш мебинем. ӯ инсони беҳтарин аст. аммо ба ҳар ҳол ман ба худам гуфтам, ки ин қувваозмоӣ аст. ту бояд, ки вазифаи худро иҷро кунӣ, тамом.
або Пэдди бошад, пас ман ӯро бо хурсандӣ мезанам. Дана, оиди баромади Илия чӣ фикр дорӣ ва ба фикри ту ӯ ҷои Ислам Махачевро дар панфу пан ишғол карда якум рақам шуда метавонад? Медонӣ, ӯ чизеро ки ваъда дод ҳамон корро кард. Ӯ ҷангвари ҳаматарафа сахт аст. Медонед, ӯ зарбазанӣ, гӯштин ва греплинги беҳтарин дорад ва ин шахс ситораи ҳақиқӣ аст. Дана, шумо мехостед ки ҷанги Топурия зидди исламро ташкил кунед? Албатта, ман ҳатто пагоҳ ин ҷангро ташкил мекардам.